салом бинандагони гиромӣ, рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. барномаи муҳоҷирати бехатар аст ва чун ҳар вақта бо шумо ҳастам Саид Эҳсони Ҷалолиён. чӣ гуна ки шумо огаҳӣ доред, мо дар доираи силсила барномаҳо вобаста ба муҳоҷирон ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо бо масъулину коршиносон суҳбатҳо анҷом медиҳем ва ин дафъа мехоҳем вобаста ба мавзӯи чӣ гуна ба доми фиреб нафтидан суҳбат анҷом бидиҳем ва ёдрас мекунем ки ин барнома дар доираи лоиҳаи муҳоҷирати бехатар ва мубориза бо савдои одамон сурат мегирад. ва ҳамин тавр мо ба студия даъват кардем зуҳра муборова, корманди масъули ташкилоти ҷамъиятии фемида ва инчунин умедҷон давлатов, корманди агентии бо кортаминкунӣ вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омаданд ба барномаи мо. ва ба хотире ки суҳбати мо мушаххас бошад ва мо дар як мавзӯъ суҳбат анҷом бидиҳем, чун барномаҳои дигар як қисса пахш мекунем ва атрофи ҳамон қисса суҳбат анҷом мешавад. марҳамат. салом алайкум, номи ман Мурод, истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ. худоро шукр соҳиби 4 фарзанд мебошам, оиладор. ҳоло бошад ҳам ронандагӣ мекунам, кам кам устогӣ ҳам мекунам. пеш аз оиладор шуданам ҳамроҳи бачаҳои деҳа кам кам ба Русия мерафтам, кор мекардам. аз даромади корҳам кам кам пул ҷамъ кардаму як мошини Starix хаridам ва ба ҳамн мошин камтар кор бор мекардам, ронандагӣ мекардам, мусофиркашонӣ мекардам. Хуршед ном ҳамдиҳаамон ба ман гуфтанд ки маро то беморхона баред ва буро ба мошинам мебурдам. дар бораи бародараш Ҷамшед суҳбат мекард, бисёр дар бораи Германия будани ӯ таъриф мекард ки ҳар моҳ қариб 2000 евро равон мекунад, корҳояш хуб аст. рости гап дили ман ҳам барои дарёфт кардани маблағ зиёдтар ба Германия рафтан шавқ кардам ва гуфтам ки ба додарат гӯед ман ҳам мехоҳам ки ба Германия равам. ва Хуршед гуфтанд ки майлаш, ман кӯмак мекунам. ҳамин тавр аз байн чанд вақт гузашт. қариб ки фикри ба Германия рафтан аз ёди ман ҳам дур шуда буд. рӯзе хулос аз ёди ман баромадагӣ буд. қариб ки фикри ба Германия рафтанам аз ёдам баромада буд. як рӯз Хуршед ҳамроҳи бародараш Ҷамшед аз пешам баромаданд ва дар мошинам савор кардам ва кунҷковӣ кардам ки пурсидам хуб чӣ хел аст сафари Германия, аз Германия пурсидам. Ҷамшед ба ман гуфтанд ҳана зиндагии хуб дар он ҷост, зиндагии шоҳона дар он ҷост. чӣ зиндагӣ аст гуфта таъриф карданд. рости гап ман ҳам шавқам барои Германия рафтан зиёд шуду. ман ҳам хостам ки ба Германия равам ва аз ӯ пурсидам ки ба ман кӯмак мекунед ва бемалол гуфт ман ба ту кӯмак мекунам. хулоса мо ҳамдиҳаҳо ҷамъ шудем, як қариб 13-14 нафар 15 нафар будем, қариб 13-14-15 нафар. хулоса ҳамин хел якҷо ҷамъ шудему барои виза гирифтан ба Қазоқистон рафтем. дар Қазоқистон Ҷамшед аз байни мо танҳо Ҷамшед ба Германия рафтагӣ буд, тамом мерафт меомад. боқимонда ҳамаи мо намедонистем ки чӣ хел виза гирем, чӣ хел равем, ба куҷо равем, чӣ кор карданамро рости гап намедонистем. Ҷамшед гуфтанд ки ман ба ҳамаи шумо кӯмак мекунам. мутаассифона дар байн и Ҷамшед аз деҳа аз кадом мағозае чизҳои техникӣ, телевизор, яхдон, хулоса қарздор будааст, кредит гирифтагӣ будааст. қарзашро надоданд, барои виза надоданд. ӯ Ҷамшед баргашта омад ба Тоҷикистон омаданд. мо мондем, мо дигар боқимонда намедонистем ки куҷо равем, чӣ кор кунем. ногаҳон ба мо як
یک نفر آنا راستی ما در بین وقتی که میخواستیم که برای رفتن گفتن که مبلغ کلان در کار است. من همگی ماشینم رو فروختم. ماشین ستارکس داشتم، ماشینم رو 20,000 سومان فروختم. انا 18,000 دیگر از بانک قرض گرفتم و باز 20,000 سومان دیگر از یار و برادر و خشت برو شناسا قرض گرفتم و رفتم. خب دیگه خواستیم که به ما وعده داده بودن که در گرمانیا شما میتوانید حداقل از همه کمش 1,500 یورو معاش میگیرید. من گفتم اگر این خیلی باشد من 3-4 سال کار میکنم، اومدم قرضهایم رو میدم و صاحب پول مال کلان میشوم. وقتی که جمشید برگشت آمد ما دیگر سرسام و سرگردان بودیم. بعد به ما یک رستم نام تاجیک در اونجا شناس شد و رستم به ما اکسن نام دختره رو شناسش بوده است شناس کرد و گفت که همین شما رو برای گرمن رفتن کمک میکند. اکسن نباشد. اکسن به ما گفتن من شما رو کمک میکنم لیکن به گرمن رفتن از سببی که شما زبان نمیسی رو نمیدونید من شما رو به لیتوا روان میکنم. مخصوصا این خیلی فیلم است که من به شما رو به لیتوا روان میکنم. یک چند ماه در اونجا کار میکنید بعدا به گرمن میروید. ما راضی شدیم. ما اکسن به ما گفتن که $650 به ما جمع کنین من کارهایتان رو بود میکنم برای شما ویزا رو تیار میکنم. گفتن ما جمع کردیم جمع 6,500 10 نفر بودیم. $6,500 جمع کردیم و اکسن رو دادیم. اکسن به ما گفتن که همگی 3-4 روز بعد این تقریبا 21 ماه اوگوست بود. ما یک جا جمع کردیم پول دادیم. بعد 25 اوگوست وقتی که ما رفتیم اکسن نابکار نبود و حتی ما رو چنان فریب کرده است که این خیلی لایحه نبوده است، یگام فیرما هم نبوده است، همش قلبکی بوده است و لیتوا یگام خیلی دعوتی یگام چیز نبوده است. ما فریب خوردیم. خلاصه ما علش گفته باز در جستجوی ویزا شدیم که ناگهان بین رو با ما گفتن که ما کمک میکنیم $500 جمع کنیم. گفتن کارتون بود میکنیم. ما $500 جمع کردیم دادیم. خواستیم که اک ویزا رو گیریم و رویم که این مراتبه اینها هم فریب بوده است. فریب خوردیم دیگر نمیدونستیم چیکار کنیم. ناگهان جمعه یک تاجیک دیگر بود پیدا شد و گفت که من به شما کمک میکنم. جمعه بایش هم به ما $100 گفت جمع کنید من کارتون رو بود میکنم. ما جمع کردیم جمع $1,300 جمع کرده دادیم. جمعه بای هم غیب زد گم شد. دیگه نمیدونم چیکار کنیم به کجا رویم کی را قپیم در شهر بیگانه. بعد که ما نمیدونستیم به کجا رویم برای ویزا گرفتن بعدا جمعه بای نام شخص تاجیک باز پیدا شد و گفت که به من $100 دهید من خودم میکنم. ما $100 هم جمع کردیم. ما مجبور بودیم برای ویزا گرفتن ما مجبور بودیم که باید کار کرده رفتن در کار با کدام شهری نباشد اروپا رفتن در کار چون که وعده های دروغین اونها رو باور کرده گفتن که 1,500 یورو در یک ماه میگیریم. ما به همین خاطر ویزا گیریم گفتیم. خلاصه ما در جمعه بای هم فریب خوردیم. جمعه بای هم غیب زد نیافتیم. بعدا در شهری غریبی یعنی که در قزاقستان ما نمیدونستیم به خاطر اروپا رفتن در قزاقستان 6 ماه موندیم. 6 ماه ما کجا رفتن نمیتونستیم چیکار کنیم چی خوریم نمیدونم. خوردن میلش نه که چیکار کردن ما رو نمیدونستیم چیکار کردن ما رو ندونسته. بعد 6 ماه بعد انیق شد 3 نفر ما صاحب ویزا شد و 10 نفر دیگر ویزا گرفتن نتونستیم. شخصا خودی من 58,000 سومان صرف کردم. 58,000 سومان برای شخص کم بغل کم بیزوات این پولی کم نیست. بودن شخصانی که 100,000 سومان صرف کردن 120,000 سومان صرف کردن اما با 2 دستی خالی به وطن برگشتیم اومدیم. من وقتی که به وطن اومدم علامواره وقتی که ماشینی که برای فرزندان برای
нони даҳони фарзандонам буд. аз он мондем. қарз буд, қарз гирифта будам. Падарам гуфта будам, падарам мегуфтанд ки писарам нарав, фирефтаи фиребгарон нашавен, дар ҳамин ҷо ба ҳамун мошинат кор кун, ризқи зиёдро меёбӣ. ман гӯш накардам, фирефтаи фиребгарон шудам. ҳоло бошад намедонам, мошинам нест. бе мошин аз тамоми ҷавонон хоҳиш мекунам ки фирефтаи фиребгарон нашавам. хуб, бинандаҳои гиромӣ, бисёре қиссаи ғамангез ва нигаронкунанда буд. ҳоло ин як мурод аст ки қиссааша гуфтааст. мисли мурод ин гуна афрод хеле зиёд ҳастанд. ва умедҷон хуб як нафаре ки мехоҳад ба аврупо биравад, мисли мурод ва даҳои дигар, ва хуб ӯ бояд чӣ кор кунад, ба куҷо муроҷиат кунад то оне ки ҳамин гуна фиреб нахӯрад? طبق قانونگذاری عمل کننده جمهوری تاجیکستان، وزارت مهنت در مسئله با کار تامین کردن شهروندان همچون مقامات دولتی فعالیت دارد. در تابعیت وزارت مهنت خدمات مهاجرت که سیاست مهاجرت مهنتی رو عملی می‌نماید فعالیت می‌کند. سوبیکت‌های خوجگیداری که با انتقال قوای کاری سر و کار دارند رسمی کنانیده می‌شوند. فعالیتشان در آنجا ثبت می‌گردد. شهروندانی که خواهش با کار تامین شدن را دارند می‌توانند با همچنین اگنتی با کار تامین کنی در خارج که ساختاری به واسطه با کار تامین کنی شهروندان با دولت‌های خارجی میباشد. اینچنین فعالیت می‌نماید. شهروندان می‌توانند با اگنتی با کار تامین کنی در خارج یا دیگر شرکت‌های خصوصی که رسما فعالیت می‌نمایند و روی خطشان در خدمات مهاجرت وجود دارند می‌توانند با آنجا یا با اگنتی ما مراجعت نمایند. تشکر میکنم. در داخل این چند نام گفته شد اکسان و باز کدام نفرهای دیگری که ایشون را فریب کردن، اینها را شما میشناسید؟ معلومات دارید؟ نه. چون گپ در سر این است که باید اینا همکاری بازن نفرانی هستند که مثلا برای با کار تامین کردن خارج رفتن، باید با خدمات مهاجرت یا اگنتی با کار تامین کنی و دیگر نهادها همکاری داشته باشند. اگر دقت داده باشید اونجا گپ در باره شناسا خیش تبار سر می شود. اینا یعنی اون آدمایی بودن که پیشتر با کدام راه و واسطه نباشد. به هم خیلی من فهمیدم که در اینجا یگان کارخانه یا شرکت های خصوصی یا یعنی نمیشناسید؟ بله. خب تشکر میکنم. زهره، وقتی این نفرها آمدن بعد تاجیکستان حالا قصه کرده است، اینا میتونست که به مقامات حفظ حقوق مراجعت کند برای چاره‌جویی کردن، ولی او روندش چگونه است؟ او مثلا نمیدونه چی کار کند و او باید زینه به زینه چی کار کند تا اونه که حداقل مبلغش برگردانده شود. پیش از آن که من وابسته به روند مراجعت کردنشون سخن کنم، میخواستم دقت همه بینندگان رو با اون جلب نمایم که ببینید که در همین نقلی که برادری عزیز کردن نفهمی ها خیلی زیاد هستند، ولی ما به این چیز اونقدر دقت نمیدیم. لیکن یک فکری یک وجه اساسی در آن بود که ببینید که این شخصان برادری عزیز با یک سخنی یک شخص بیگانه که هم تو در ماشینش سوار شده است و پیشنهاد وابسته به اون که برادرش در جمشید در اروپا کاری خوب دارد به همین چیز باور کرده است. یعنی که همین سادگی همین برادری ما از همین جا معلوم می شود. با مقامات قدرتی البته اولا باید مراجعت کرد، زیرا که از روی گفتی برادری عزیز آنها با شخصانی که با آنها گویا کمک کردن یگان شرطنامه نداشتن،
шартномаи хизматрасонӣ надоштанд. Яъне аз ин маълум мешавад ки танҳо ба гапи онҳо бовар карданду халон, вале ба доми фиребгарон ғалтиданд. Якумун қадами онҳо ҳангоми баргаштан ба ҷумҳурии Тоҷикистон ин аз пешниҳод намудани ариза ба мақомотҳои дахлдор ё ба мақомотҳои қудратӣ вобаста ба он ки шаҳрвандоне ки манамун ду шаҳрванде ки гӯё ки ҷумҳурии Тоҷикистон буданду онҳоро ба Қазоқистон бурданд, нисбати онҳо ариза пешниҳод кунад. Бар замми он ки ариза пешниҳод мекунад, онҳо бояд ки бародари азиз инчунин бояд ҳуҷҷатҳо ё далелҳои тасдиқкунандаи манамун он ваҷҳое ки ҳозир гуфтанд ки ба доми фиреб гирифтор шудану ин қадар маблағҳо доданд, мутаассифона бояд ин мутаассифона не бояд ки ин ҳуҷҷатҳоро ҳам, яъне ки ин далелҳоро низ пешниҳод кунад. Зеро ки барои оғоз кардани ё парвандаи ҷиноятӣ ё парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои мақомотҳои дахлдор мавҷуд будани чунин ваҷҳои тасдиқкунанда ҳатмӣ ва зарур аст. Хуб, ташаккур мекунам. Ва шумо дар аввали суҳбататон гуфтед ки бояд ино як ширкатҳои расмӣ кати раванд ва бояд донанд. Хуб, ҳолат ҳамин тавр шуд ки ин нафар рафт, дигар ҳоло мо мегӯем ки аз сари нав ин кора кун ва дигар фиреб, яъне аллакай оби рехта рех. Гап дар сари чи аст? ҳоло ин метавонад ки ҳамун зарарҳояш барқарор шуд, чун ҳоло на далел дорад, ҳолаташ ҳамин хел шудааст. Ва он нафарон боздошт мешаванд ё намешаванд? Боз як бор дигар мегӯям, вобаста ба он ки он нафарон боздошт мешаванд ё намешаванд, ин мақомотҳои қудратӣ ҳал мекунанд. Агар дар ҳолате ки гунаҳгории он шаҳрвандон тасдиқ шавад, вале аз суханони бародар маълум аст ки дар ин ҷо аломатҳои кирдори қаллобӣ мавҷуд аст. Вале бо назардошти агар ки дар ҳақиқат ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда, ваҷҳои тасдиқкунанда ва нишондодҳои шоҳидон агар ҳамаи ҳаминҳоро пешниҳод кунанд ва мақомотҳои қудратӣ, мақомотҳои тафтишотӣ агар исбот намоянд ки дар ҳақиқат дар кирдорҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Қазоқистон аломатҳои таркиби ҷиноятӣ бо моддаи 247 қаллобӣ мавҷуд аст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз кунанд ва дар рафти ҳангоми оғоз кардани парвандаи ҷиноятӣ бародари азиз ҳамчун ҷабрдида аз ҷониби мақомот эътироф карда мешавад. Дар ин ҳолат албатта бародар метавонад тариқи даъвои гражданӣ ё тариқи даъвои граждании алоҳида ё тариқи дар рафти баррасии парвандаи ҷиноятӣ вобаста ба рӯёндани зарари моддӣ маънавӣ ариза пешниҳод кунад, аризаи даъвогӣ пешниҳод кунад. Ин ариза дар доираи ҳам ё метавонад дар доираи парвандаи ҷиноятӣ ё дар алоҳидагӣ ба воситаи пешниҳоди аризаи даъвогӣ ба суд ба тариқи гражданӣ ҳаллу фасли худашро меёбад. Гап дар сар чи? Аксаран нафароне ки фиреб мехӯранд, оно дуруст аст ки маълумоти ҳуқуқӣ надоранд. Агар он маълумоти ҳуқуқӣ доштанд, агар оно сатҳашон болотар мебуд, масалан қонунан мерафтанд ё гузашта аз ин дар ниҳодҳо кор мекарданд. Ва умедҷон як суоли дигар барои шумо. Хуб, мардуме одат карданд ки ба Русия мераванд, новбас аз оне ки забонро медонанд, ҳуқуқҳои будубош дар кишвари Русияро медонанд, намедонанд, мераванд ва ҷои кор пайдо мекунанд, чун бо душворӣ ҳам бошанд, чун тоҷикон хеле зиёданд. ин корро анҷом дода метавонанд, одат кардан, хиёл мекунанд ки Аврупо ҳам ҳамин тавр аст. Хуб, шакли дурусташ чӣ гуна аст? Масалан, чандин ширкатҳо ҳоло ба сафарбаркунии муҳоҷирон ба Корея, Олмон ва дигар эълонҳо пахш мекунанд тариқи васоити ахбори умма ва ҳамин тавр номнавис шуданҳо ҳаст ва сафарбар карданам дар баъзан маврид дида мешавад. Хуб, масалан айни ҳол бинандаҳои мо хуб барои ба фарзи мисол рафтан ба Корея чӣ кор кунанд, ба куҷо муроҷиат кунанд? Ҳаст ширкатҳое ки эътимоднок ё ба Олмон, ба Аврупо рафтан, ҳаст ширкатҳои эътимоднок ки хуб муроҷиат кунанд? Барои дастрас намудани маълумотҳое ки шумо гуфтед вобаста ба кор таъмин шудан ба давлатҳои хориҷи дур, давлатҳои Аврупо ё Корея, шаҳрвандое ки нияти ба кор таъмин шудан доранд метавонанд ба хадамоти муҳоҷират муроҷиат кунанд, зеро дар хадамот номгӯи ширкатҳо ва ба кадом давлатҳо сафарбар мекунанд
ин маълумотро метавонанд аз хадамот یعنی کفالت هست که در اونجا فریب نمیخورن. گپ در سر این است که اونهایی که به عربستان سعودی رفتن طریق همین خدمات مهاجرت رفتن که بعدا گفتن شناسنامه هاشون گرفتن طول 2 سال و 2 سال با همون معاش و شرط و شرایطی که اونو پیشنهاد کردن مثل خودم در اونجا کار میکردن. به همین خاطر گفتم که اونجا خوب این شرکت هایی که کفالت داشته باشد و مهاجر ما در اونجا اذیت نکشد و مشکلات دچار نشود. همین گونه агентии мо агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷа бо он ширкатҳо ё ширкатҳои хориҷӣ ҳамкорӣ менамояд ки кафолати ҷойи кор, шароити буду бошт, музди меҳнати ки шаҳрванд сазовор бояд ба дасташон гиранд, ҳамин чизҳоро байнобат гирифта бо қадри имкон санҷида тавассути Федератсияи Россия бошад, тавассути намояндагии Вазорати меҳнат дар Федератсияи Россия, давлатҳои хориҷӣ дур бошад, тавассути Вазорати корҳои хориҷӣ, бо ҳамин тарз аввал ширкатҳо пешакӣ санҷида мешаванд ва баъд сафарбар карда мешаванд. дар баробари агентии мо ҳозир чӣ хеле ки мо гуфтем ҳастанд ширкатҳои хусусие ки ба интиқоли қувваи корӣ сару кор доранд. фаъолияти онҳо аз ҷониби мақомотҳои дахлдоре ки дар тибқи қонунгузорӣ муайян шудааст назорату тафтиш карда мешавад. яъне шаҳрванде ки бевосита чи аз ҷониби агентӣ равад, чи аз ҷониби субъектҳои интиқолдиҳандаҳои қувваи корӣ беназорат намемонанд. خب ادامه میدید شما فکر میکنید؟ من با فکری برادر قسمان روزی نیستم. گرچنده که طریق اگنتی رسما به قید گرفته شده، گرچنده که رفته باشند هم این معنی وی ندارد که کفالت آنها پورا از جانب دولت کفالت امنیت آنها یا بخطری آنها داده می شود. زیرا که متاسفانه در بین همین شرکت های با کار تامین کننده که در خارج کشور با کار شهروندان ما رو تامین میکنند، متاسفانه در بین آنها نیز شخصانی تصادفی هستند یا شخصانی هستند که با هر راه و واسطه اون اجازتنامه‌هایی که برای قوه کاری رو برای خارج کشور برآمدن گرفتن، متاسفانه این شخصان تصادفی در اونجا هم هستند. ما باید یک چیز رو فراموش نکنیم که یعنی که شهروندی که یا طریق شناس یا طریق همون اگنتی با کار تامین کننده به خارج کشور می رود، باید پیش از رفتن اول درباره امنیت بخطری خودش در همین جا فکر کند. یعنی که فقط تکیه با اون گویا که منمون خدمات یا اینکه اگنتی کارفرما که اجازتنامه دارد، شاید و اجازتنامه داشته باشد، شاید لیسنس برای فعالیتش گرفته باشد، ما در اصل نمیدونیم که شاید که همین شرکت نمایندگی خودش رو در همون دولت خارجی دارد یا ندارد. زیرا که در بعضی موردها بعضی از دولت ها چنین طلبات رو در قانونگذاری خودشون بینوبت گرفته شدند. متاسفانه شاید که این کار است، شاید از نافهمی ها یا اینکه کمبودی ها در رفت کاری می شوند، شاید وزارت مهنت این چیز تا آخرش نسنجیده است، شاید یگان حالت های دیگر باشد، پنهان کرده باشد شاید خودی فرما. لیکن باید که شهروندی که بیرون از کشور می رود پیش از همه باید فکرش رو خودش بینند. اساسا همین جوانای ما رغبت به همین تلفن و اینترنت دارن. خیلی من و شما سین و سالمون خیلی نمیفهمیم شاید در یگان جا، لیکن معلومات رو از چند سرچشمه وقتی گرفتید این معلومات رو بهتر و خوبتر است. کشورهایی که در اونجا فریبگرا هستند، در اونجا مثلا شهروندان ما را فریب کردن، مثلا در قزاقستان خب چندین نفر عکسان او که کدام نفرهای دیگر را گفتن که خب باید اونها اینقدر مبلغ‌های زیادی این نفر را گرفتن. یعنی معلوم است خب همکاری در چی سمت باشد، چگونه اونا بازداشت میشن یا مبلغ‌ها از اونا گرفته میشه. باز یک باری دیگر تکرارم باشد، باز گفتنی هستم پیش از اون که شخصانی گناهگار و
ҷавобгарӣ кашида шаванд. пеш аз ҳама бояд ки муроҷиати худи ҳамун шаҳрванд ки гирифтори ҳамин фиреб шудааст, аввал бояд ки муроҷиати ҳамун шаҳрванд бошад. яъне ки то шаҳрванд муроҷиат накунад ё тариқи хаттӣ ё тариқи бевосита омадан ё тариқи почтаи электронӣ муроҷиат кардан, вай шаҳрванд худаш метавонад бевосита муроҷиат кунад, тариқи намояндагиш муроҷиат кунад, тариқи ваколатнома намояндагиш ба дигар не он эътимод кунад ки вақте ман масалан мара дар қазоқистон фиреб додам, мара дар русия фиреб додам, ман биёям ба мақомоти худам муроҷиат кунам, оё мушкили мара ҳал карда метавонад мақомоти мо? вақте ки муроҷиат мекунанд, бале ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин бо дигар давлатҳои СНГ мегӯем ҳамкории бевосита доранд. дар конвенсия дар бораи расондани ёрии ҳуқуқӣ вобаста ба парвандаҳои оилавӣ, гражданӣ ва ҷиноятӣ, конвенсияи Кишинёв аст ки дар асоси ҳамин конвенсия байни ҳамаи ҳамин давлатҳо ҳамкориҳо ба роҳ монда шудааст. яъне ки бубинед ки ҳам тариқи агар баҳсҳои гражданӣ бошад, ҳам баҳсҳои оилавӣ ва ҳам баҳсҳои ҷиноятӣ бошад, ҳангоми муроҷиат кардан ба ҳамаи ҳамин ба мақомотҳои қудратӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, яъне ки мақомотҳои қудратӣ метавонанд дар асоси ҳамин конвенсия бо мақомотҳои қудратии дигар давлатҳое ки мустақил СНГ, яъне ки ҳамкориро ба роҳ монанд ва дар ҳолати тасдиқ шудани ҳуқуқвайронкунӣ ё парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд ё парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ. ин вобаста аз ҳолатҳои бародари азиз вай нақли худашонро карданд, вале дар ин ҷо бисёр нофаҳмиё бисёр нозукиё ҳаст ки шояд ки ин каси ё нагуфтанд ё фаромӯш карданд ё фикр мекунанд ки ин чизо он қадар муҳим нестанд. нофаҳмиё бисёр аст, лекин дар ҳолати муроҷиат кардан муроҷиати онҳо пурра санҷида мешавад. дар ҳолате ки агар натавонанд худашон муроҷиат кардан, албатта наметавонанд, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳастанд ки бо муҳоҷирони меҳнатӣ ҳам чӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ дар дигар давлатҳое ки СНГ вобаста ба расондани кӯмакҳои ҳуқуқӣ ба муҳоҷирони меҳнатӣ сару кор доранд, бениҳоят зиёд ҳастанд. метавонанд ақаллан муроҷиат ба ҳамин ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳам кунанд. ташкилотҳои ҷамъиятӣ ба онҳо ҳуқуқшиносон пешниҳод мекунанд ё адвокатҳо пешниҳод карда мешавад ки дар ҳолати зарурӣ онҳо метавонанд кӯмаки ҳуқуқӣ расонанд. яъне ки мақомотҳо тайёр ҳастанд, ин чизоро мебинанд, лекин ҳамон тарзи дурусти муроҷиат ба ҳамин мақомотҳо лозим аст. хуб, ташаккур мекунам умедҷон. ҳолин дар суҳбатшон гуфтанд ки як маротиба ба як нафар $100 додам, ба як нафари дигар чанд сомони дигар додам. ҳамин гирифтани виза и пардохт дорад ва агар дошта бошад чӣ гуна аст, чӣ қадар аст? масалан ба Олмон рафтан чӣ қадар аст, ба намедонам кадом як кишвари дигар рафтан чӣ қадар аст? дастрас кардани визаи корӣ ба давлатҳои Аврупо ин як маҷмӯи бигем корҳо аст ки онора зина ба зина бояд амалӣ кунанд ки дастрас карда шавад аудити корӣ. агентӣ вақте ки бо корфармои хориҷа ҳамкорӣ мекунанд, созишномаи ҳамкорӣ байни агентӣ ва корфармо ба имзо расонида мешавад. дар асоси созишнома корфармо дархостҳои ҷойҳои кории холӣ бо пешниҳоди талабот нисбати коргар пешниҳод карда мешавад ки чӣ намуд коргар дар кор аст ва аз ӯ чӣ талаб карда мешавад. дар асоси ҳамин дархости корфармо эълон пахш карда мешавад ё бисёртар эълон пахш мекунем тавассути телевизион ё радио. шаҳрвандон ҷалб ки шуданд, бо ҳар як кадоми онҳо корфармо бевосита суҳбат мекунад. бевосита ё бевосита Тоҷикистон мебиёянд, бавосита тавассути фосилавӣ бо ҳар як нафарашон суҳбат гузаронида интихоб мекунанд ки бо талаботи ҳамон корфармо ҷавобгӯ аст. баъд аз он даъватномаи корӣ дода мешавад, баъд шартномаи меҳнатӣ ба имзо расонида мешавад. пеша ки
ин чизҳо барои гирифтани раводид муҳим аст. Шаҳрвандое ки ҳозир гап задан даъво доранд ки ба ҳамин хел мушкилотҳо дучор шудем, ино не корфармошро намедонанд, не шартнома доранд, не ягон ҷои кори муайян. ино ҳамин хел ба доми тасодуфӣ аз ҳамин ҷо аллакай кори хато, кори нодуруст қатъе рафтагӣ ҳастанд. барои ҳамин вақти дидау дониста ҷои кор маълум нест, суроға маълум нест, ин оқибаташам номаълум мемонад. маълум аст ки маълумот надоранд, вале барои маълумот накардан мо ниҳод дорем. масалан хадамоти муҳоҷират бо агентӣ хош мекунам, бо агентӣ бо кор таъмин кунӣ. хуб вазорати ҳама ки дар доираи дар хуб дохили вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, вале аз ин фаҳмида мешавад ки корҳои фаҳмондадиҳӣ тариқи васоити ахбори умма дар он сатҳе нарасидааст ки сатҳи поёни мо маълумотнок бошанд. бинед дар оддитарин масъалаҳо ин қадар маълумоти зиёд доранд, вале дар мо ин қадар муҳоҷири зиёд дар хориҷи кишвар дорем, вале натавонистанд ниҳодҳои муҳоҷирати мо ки онҳоро фаҳмонанд дар сатҳи поёнира. зеро ки онҳо муроҷиат накарданд. Бале. Не, гап дар сари ин аст ки ҳоло бинед як пардифена ба фарзи мисол ё кадом дораеро ин қадар реклама мекунад ки аз кӯдак то калон медонад. вале чаро самтҳои корро ин қадар реклама накарданд, ин қадар тариқи васоити ахбори умма кор накарданд, барномаҳо ҳоло бинед барои даъвати як мутахассиси ин ё он вазорат ё ниҳоде ки ба муҳоҷират тааллуқ дорад ин қадар мушкил мекашад масалан корманди васоити ахбори умма. ба ин хотир мегӯям ки тарзи дурусти бароҳ мондани таблиғу корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ин фаҳмида мешавад қонеъкунанда набудааст. خب در این سمت چی کار میکنه مرد؟ وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان از ساختارهای الهیده عبارت در داخلش ساختارهای الهیده وظیفه‌دار شده است که وابسته به مسئله مهاجرت فعالیتشان را برآورند و کاربری نمایند. با این ساختارها داخل می شود خدمات مهاجرت، مرکز آمادگی маркази машваратӣ омодагӣ пеш аз сафар, агентӣ бо кор таъмин кунӣ дар хориҷа, намояндагиҳои вазорат дар Федератсияи Россия. ҳама ин ниҳодҳо сохторҳое ки ҳозир мо номбар кардем ба таблиғу ташвиқи муҳоҷирати қонунӣ сару кор дорад. шаҳрвандое ки муроҷиат мекунанд ба агентӣ ба онҳо фаҳмонда дода мешавад тарзи муҳоҷирати дурусти қонунӣ чӣ гуна аст, ё марказҳои машваратии омодагӣ пеш аз сафар ки дар дохили пойтахти ҷумҳурӣ ва минтақаҳои ҷумҳурӣ намояндагиҳои худашонро дорад, корҳои таблиғотӣ ташвиқотӣ бароҳ монда шудааст. вале ҳастанд ҳолатҳое ки вале қонеъкунанда набудааст. хош мекунам барои шумо як суоли дигар. гуфтед ки маълумот аз интернет гирифта шавад дигар василаҳо, вале дар баъзан мавридҳо он нафароне ки фиреб хӯрданд дар баъзе ҳолатҳо мегӯянд ки мо маълумота аз интернет гирифтем. шояд он фейк буд ё намедонам кадом як нафаре ҳамгуна ширкатҳои фиребгарӣ ки онҳо роҳ ёфтану сомонаҳои худашона доранд ё саҳифаҳои худашона доранд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, онҳо бо ҳамин роҳҳо ҷалб карданд. хуб дар ин маврид ин мушкил эҷод намешавад? мушкилӣ эҷод мешавад, лекин ин тавсияе ки ман додам ин маънои вае надорад ки ҳатмӣ бояд он маълумоте ки аз интернет мегиранд фақат такя ба ҳамон кунанд. ман дар аввал гуфтам ки бояд аз як чанд сарчашмаҳо маълумотҳоро гирифта шаванд. бале шумо дуруст мегӯед ки на ҳама вақт он маълумотҳое ки аз ҷониби дар интернет аст он қобили қабул аст ва ё он дуруст аст. лекин пеш аз сафар кардан гуфти рӯзҳо тим боле ба Германия, ба Олмон. ин Олмон як кулоб нест ё Қурғонтепа нест ки 3 соата роҳ бошаду равӣ баргашта бо биёӣ.
барои ин он қадар ақли зиёдам дар кор нест, барои ин донистани ҳуқуқам дар кор нест ё қонунгузорӣ, барои ҳамин камакак ақли худа кор фармудан дар кор буду халос, ки аз якчанд сарчашмаҳо агар маълумот мегирифтанд ва он қадар албатта гирифтани маълумот дар худи давлати худамон осонтар аст чем дар дигар давлатҳо. Яъне ки ягон кас маҳдудият барои манамин бародари азиз эҷод накарда буд барои рафта ёфтани манамин маълумотҳо. Барои майлаш сарчашмаи гарчанде ки аз якчанд сарчашма гирифтед, маънои вае доред ки боз ақлам лозим аст ки ҳамуна муқоиса кардан дар кор. ташаккур мекунам. вобаста ба интернет гуфтем як суоли дигар боз пайдо шуд. шумо дар бахшиш ҳамун саволе ки шумо додед вобаста ба арзиши дастрас кардани раводити корӣ. ҳар як намояндаҳои ҳамун сафорат ё консулгариҳои давлатҳои хориҷа ба худ нархномаи муайян боҷи давлатӣ дорад ки ҳамун маблағи муайяна бояд супоранду ба мусоҳиба бо консул ё сафир дароянд барои дастрас кардани раводити корӣ. ана вақте ки медароянд ба назди сафир ё консул барои мусоҳиба, оно сафир ё консул барои додани раводити корӣ мустақил аст. Метавонад ки вақти суҳбат метавонад ки рад кунад. Яъне вақти шаҳрванд чӣ ба агентӣ ё дигар ширкатҳои интиқолдиҳанда ҳуҷҷатсупорӣ карду, ҳуҷҷатҳошон тайёр шуд, корфармо интихоб кард, ҳолати надодани раводити корӣ аз ҷониби сафорат ё консулгарии давлати ихтиёр дорад, мехоҳад медиҳад, ва сабабашро намегӯянд. Яъне ки он маблағҳое ки шумо аллакай пардохт кардед, онҳо баргардонда намешаванд. Ин чизам бояд ки шавандои мо дуруст дарк кунанд, зеро ки фикр мекунанд ки дар ҳолате ки агар расман манамон маблағҳое ки аз ҷониби нархномаҳое ки расмӣ ҳастанд пардохт мекунанд, шаҳрвандони мо мутаассифона фикр мекунанд ки агар онҳоро пардохт кунанд ва новобаста аз он ки сафир розагӣ метиҳад ё наметиҳад, онҳо яъне ки виза раводида мегиранд. Мутаассифона ин чиз нест, ҳар як давлат ба худаш қонун қоидаҳои худашро дорад. боз як чизи дигарро қайд кардан зарур аст ки ана давлатҳои Аврупо барои додани раводити корӣ бисёр давлатҳо дар Тоҷикистон консулгарие надорад ки ба додани раводит сару кор дошта бошад. Анамин мушкилотое ки ҳозир омадагӣ аст маҳз ҳамин аст ки дар дохили ҷумҳурӣ дар Тоҷикистон раводити корӣ дода намешавад. баъзе консулгариҳои давлатҳои хориҷи Аврупо. баъзе ҳолатҳое ҳаст ки хуб он шаҳрванд муроҷиат намекунад, вале корҳои ғайриқонунии اون نفر گمانبر دیگر معلوم است. مثلا در اینترنت هست، در هر جای دیگر خب اون معلوم است. به فرض مثال خب یک شرکتی که اینقدر مردم فریب کرد، قدر در وسایل اخبار عامه شکایت کردن، این در اینترنت و در جا راه یافت. از روی این کارمندان پرونده باز نمیکنند، از روی این خب جستجو نمیکنند. طبق قانون ахборот ё ин ки маълумоте ки дар сомонаи интернетӣ низ пахш мешавад асос барои гузарондани санҷиш ҳаст аз ҷониби мақомотҳои қудратӣ. Ин корҳо дар доираи қонунгузории амалкунанда ҳама ин гузаронда мешавад. хуб, ташаккур. Ман як суоли дигар, баъзан нафароне ҳастанд ки хуб ба муҳоҷират тариқи ширкатҳое ки расмиян мераванд, масалан ба Аврупо рафт, ба Корея рафт ё ҳатто ба Русия рафту ба дигар кишварҳо, вале баъд аз оне ки ба он ҷо расид аз ҳамин ширкат ҷудо мешавад, он худаш масалан мехоҳад мустақилона кор кунад ё мехоҳад ба дигар ширкатҳо кор кунад. хуб, ҳамин чӣ муҷозот дорад? баъзе ҳолатҳо ҳаст ки муҷозоти молиявӣ ҷарима карда шавад ҳамун шаҳрванд, барое ки корфармо барои даъват кардани ҳамун нафар хароҷот, баъзе хароҷотҳоро сарфа кардааст, ҳамуно ҷуброн мекунад.
ана ин таъсирашро ба ҳамун ҳамкориҳое ки ширкати интиқолдиҳанда бо ҳамун корфармо мекунад таъсирашро мегузорад, зеро ки ҳамун корфармо мақсадаш ба ҳамун корҳои мавсимӣ ё ки муҳлати шартнома ба ҳисоб гирифта даъват карда мешавад ҳамун коргар ё оне ки бармегардад ба тоҷикистон меояд, чун кор вазнин шудааст ва ҳамин тавр мебинед намешавад, мегардад ба тоҷикистон. ин аз ҳолат вобастагӣ дорад. бале ҳаст ҳолатҳое ки иқлими давлати қабулкунанда ҳамун шаҳрванда мутобиқат намекунад. ин ҳолатҳода корфармо ба созиш омада ҳамун шаҳрвандоро ҳатто ҳолатҳое мешавад ки чиптаи ҳавопаймоиро ба самти тоҷикистон аз ҳисоби худашон хайрдорӣ карда равон мекунанд. ҳолате мешавад ки хароҷотҳоро гӯяд ки баргар қарздор ҳисоб кунаду гӯяд хароҷотҳои моро диҳед, чун барои як бурдан то ба он ҷои кишвар хароҷот аз ҳолат вобастагӣ дорад. агар ноҳурматӣ ё қоидавайронкунӣ аз ҳисоби шаҳрвандои мо шавад, аз ҳамун ҳолатҳо вобастагӣ дорад. кадом ҳолат? бале илова кардани ҳастам, яъне ки ҳамаи вақте ки коргар ба аз рӯи он мисоле ки шумо гуфтед, яъне ки дар ҳамаи коргароне ки барои кор ба хориҷи кишвар мераванд ё ба хориҷи кишвар мераванд, муносибатҳои меҳнатии онҳо дар асоси шартнома ба имзо расонида мешавад. дар худи тибқи кодекси гражданӣ дар шартнома тарз, усул, вазифа ва уҳдадориҳои ҳам корфармо ҳам корманд пурра дарҷ карда мешавад ва инчунин ҳолатҳои ба ҷавобгарии кашидани дар кадом вақтҳо дар кадом бо назардошти вайрон кардани кадом шартҳо чӣ гуна ҷавобгарӣ ба амал меояд, дар ҳамин шартнома пурра дарҷ карда мешавад. дар ҳолати аз ҷониби яке аз тарафҳои шартнома вайрон кардани талаботҳои шартнома, тарафи дигар тибқи қонунгузорӣ метавонад тарафи дигаре ки гӯё вайрон кардааст ин шартномаро метавонад тариқи судӣ барои расондани зарари моддӣ маънавӣ муроҷиат намояд. тарафе ки яке тарафи шартномаи меҳнатӣ азми шартномаи хизматрасонӣ азми ин шартнома ба як муҳлати муайян баста шудаастми ё бе муҳлат агар дар ҳолати вайрон кардани шартҳои шартнома тарафи дигар метавонад тариқи судӣ муроҷиат кунад он ҷубронҳои пардохт карда шавад. хуб, ташаккур мекунам ва умедҷон шумо таҳлил мегузаронед, хуб санҷида мебароед ҳамин ширкатҳое ки дар баъзан ин хеле зиёд мешавад ки баъд аз муҳоҷирону бурдан баъзан ҷудо мешаванд аз ширкат, мерам мехоҳанд худашон кор кунанд. шояд мушкил дар ҳамин ширкатҳо аст ки ҳуқуқҳояшон шояд поъмол мекунанд, шояд он ваъдаҳое ки чӣ гуне ки муаллима хеле хуб зикр кардан, ҳамун талаботҳое ки гуфта шуд дар он ҷо риоя намешавад яктарафа аз ҷониби ширкат. хуб марма шаҳрванд вақте ки шартнома имзо карданд корфармо, чӣ хеле ки маълима гуфтанд, уҳдадориро мегиранд чӣ корфармо чӣ шаҳрванд, дар ҳолате ки аз ҷониби ҳамун ду ҷониб яке аз ҳамун бандҳои шартнома иҷро нашавад, чӣ вобаста ба шароити кор бошад, чӣ ба ҳар як бандҳои он, онҳо метавонанд шартномаро бекор кунанд. вақте бекор карданд метавонанд дигар ҷо кор раванд. яъне маънаи ӯро надорад ки корфармо шаҳрванда ба кор қабул кард, ӯ ҳатман бояд як сол ягон ҷо нараванду ҳамон ҷо истад. дар интихоби кор ҳамавақт шаҳрванд озод аст. дар таҷрибаи кори шумо шояд ин гуна ҳолатҳо хеле зиёд аст ки шикоят шуда бошад аз рӯи ширкатҳои расмие ки мебаранд ва ҳамин тавр масалан шояд фиреб кардан, шояд хуб ҳамун шаҳрнома бандҳои шаҳрнома иҷро нашудааст.
ҳамин ҳолатҳо буд на аз ҷониби шаҳрвандо вақт муроҷиате шуда буд ба шумо ба ташкилоти шумо ҳамин ҳолатҳо? бале, ин хел муроҷиатҳо буданд ва аз вобаста ба ин муроҷиатҳо мо ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат кардем ва он айни ҳол мавриди санҷиш қарор дода шуданд. Бо назар дошти он ки баъзе ҳолатҳоро ман гуфта наметавонам, яъне ки ин ҳолатҳо ҳастанд, мутаассифона ҳастанд ва ин боз як бори дигар далолат аз он медиҳад ки он мақомотҳои дахлдоре ки бояд дар ҳақиқат назоратро аз рӯи фаъолияти ин ширкатҳо пурзур кунанд ё ин ки бояд ки назорати бевосита кунанд, ин далолат аз он медиҳад ки ҳамин назорат суст аст. бо назар дошти ҳамин ҳолатҳо узр мепурсам ман ба вазорати шумо шояд ки чун иҷа муҳоҷира бурда ҳозир мегӯянд ки назорат мо ҳамчун агентӣ дар давоми фаъолияти меҳнатии шаҳрвандон пайваста дар алоқа мебошем шаҳрванду хати ҳатто рақамҳои телефон, суроғҳои телефонӣ, суроғҳои электронии агентии мо ҳама вақт ба худи шаҳрванд ба оилаҳои онҳо дода мешавад ки ягон ҳолатҳо бошад бевосита ба агентӣ муроҷиат кунанд. Яъне ҳаст ин чиз. яъне лекин тасдиқ мекунед ки ба нафароям иҷоза дода шудааст ки ё ба ширкатҳо иҷоза дода шудааст ки шояд тасодуфӣ бошанд дар ин соҳа, шояд ино танҳо барои на хидмат кардан балки фақат барои пул кор кардан меравад. вақте ки ширкат хусусӣ шид мақсадаш ба чӣ равона шудааст? дуруст аст ки ба пул кор кардан, вале ӯ бояд хидмат кунад ки баъдан пулаша бигирад. ӯ бояд фиребгарӣ накунад. назорат аз болои ҳамин хел ширкатҳо боз пурзур мекунед минбаъд ё ҳаст? назорат ҳаст. Назорат ҳаст дар қатори ҳамон дар қатори сохтори ваколатдор хадамоти муҳоҷират боз дигар сохторҳои давлатӣ фаъолият доранд ки аз рӯи назорати ҳама ширкатҳои интиқолиҷояндаҳо назорат бурда мешавад. биё дар охир мехоҳам хеле кӯтоҳ як нафаре мехоҳад ки ба муҳоҷират равад чӣ кор кунад? зина ба зина бигӯяд. нафаре ки мехоҳад ба муҳоҷират равад, муҳоҷирати бехатар, метавонад ба агентӣ бо кор таъминкунӣ дар хориҷа ё дигар ширкатҳои интиқолдиҳандаи қувваи корӣ ки дар боло мо қайд кардем, метавонанд ба он ҷо муроҷиат намуда аз ҷойҳои кории холие ки дар он ҷо мавҷуд аст вобаста ба давлатҳои пешниҳод гардида метавонанд кори ба худ мувофиқро интихоб намуда номнавис намоянд худро ба қайд гиранд. дар он ҷо дар агентӣ ба онҳо номгӯи ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои бо кор таъмин шудан пешниҳод карда мешавад ки аз ман метавонам ҳозир номбар кунам дар инҷа паспорти хориҷӣ, шиносномаи хориҷӣ, шиносномаи дохилӣ, маълумотномаи ҷои зист, сурати 3/4 ва дигар ҳуҷҷатҳое ки аз ҷониби корфармо талаб карда мешавад. Дар баъзе ҳолатҳо маълумотнома оид надоштани доғи судӣ асту ё дигар маълумотҳо талаб карда мешавад. пеш аз он ки ба сафар мебароед хоҳишмандем ки ақаллан пеш аз сафар кардан забони муоширати ҳамун давлате ки шумо меравед ақаллан донед, яъне ки муошират карда тонед. дуюм, пеш аз сафар кардан бояд ки ҳамаи нусхаи ҳуҷҷатҳои ҳам шиносномаҳои ҳам дохилӣ, шиносномаҳои хориҷӣ, он ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи вобаста ба маълумотатон, ихтисосатон дар ду нусхагӣ кунед ва яке аз нусхаҳошон дар дасти ё хешу таборонатон, падару модарон ё шахсони наздик дар ҷумҳурии Тоҷикистон монед ки дар ҳолати ба ягон душворӣ дучор шудан онҳо тавонанд ки бо ҳамин ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда
кунандаи шахсияти шумо ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат кунанд. ҳангоми сафар кардан ба хориҷи кишвар шумо ҳатмӣ дар аллакай дар ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба он маконе ки шумо меравед ё шахсе ки шуморо таклиф кардааст дар бораи он шахс маълумотҳои зиёдтар гиред, ё ин ки тариқи агар ягон фирма ё ширкат бошад маълумот дар бораи ҳамин ширкат ҳарчи бештар аз мақомотҳои расмӣ бисёртар маълумотҳо ҷамъ кунед ва ҳатмӣ бояд донед ки ба ҳамон кишваре ки шумо сафар мекунед намояндагии Тоҷикистон дар он кишвар ҳаст ё нест, телефонҳои намояндагӣ, дар ҳолате ки Созмони байналмилалии муҳоҷират дар тамоми кишварҳои дунё намояндагии худашро дорад. Ин яъне ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҳамаи кишварҳо ба онҳо барои баргаштан мусоидат мекунад. маълумотҳо вобаста ба ҳамин созмон ки дар куҷо ҷойгир шуданд бояд ин маълумотҳоро дошта бошад. Бояд маълумотҳое дошта бошед ки дар кишваре ки шумо ба он ҷо сафар мекунед оё ташкилотҳои ҷамъиятие ки вобаста ба муҳоҷирони меҳнатӣ барои расондани кӯмак ба муҳоҷирони меҳнатӣ ҳастанд ё не, суроғаҳои онҳоро, ин суроғаҳоро шумо метавонед дар ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ низ дастрас намоед. Ташаккур мекунам барои як суҳбати хеле пурмуҳтаво ва инчунин тавсияҳое ки хеле муфид барои ҳар як нафаре ки муҳоҷир мешаванд буд. Ёдрас мекунем бинандаҳои гиромӣ ки бо мо буданд ва ба суолҳои мо посух гуфтанд. Зуҳра Муборова, корманди масъули ташкилоти ҷамъиятии Фемида ва инчунин Умедҷон Давлатов, корманди масъули агентии бо кортамин кунандагони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва бовар дорам ки ин тавсияҳое ки аз ҷониби ҳамсӯҳбатони мо шуданд ҳатман ба инобат мегиранд пеш аз оне ки рафтед ба муҳоҷират. Хайр, дар ҳаминҷо барномаи муҳоҷирати бехатар ба поён мерасад. Ташаккур ба шумо. Ташаккур, эҳтиёт кунед.